имрӯз зи пушти дар садо мешунавам, овози кабутари сабо мешунавам. бархез ки бар пушти дар наврӯз омад, аз чаҳчаҳи мурғи хушнаво мешунавам. дарро бикушо, баҳор дар пушти дар аст, ишқу ҳавасу хумор дар пушти дар аст. як зилзилаи ҳисобӣ дар дидаву дил, як ошиқи беқарор дар пушти дар аст. бо камоли самимияту хушнудӣ ва сарфарозӣ аз рӯзи хуҷастаи наврӯзӣ дуруду шодбошӣ мегӯем ба шумо бинандаҳои азиз. имрӯз 21 марти соли 2022 аст. имрӯзро бошад насими субҳидами фасли баҳорон бо нурҳои хуршиди наврӯзӣ ҷилои дигар бахшиданд. наврӯз бо ҳама хуҷастагиҳояш фаротар аз 6000 сол мешавад ки тантана дорад. дар сартосари тоҷикистон онро бо анъанаву оинҳои некаш ва шукӯҳи хоса таҷлил менамоянд. наврӯз бо фарҳанги гуфтори нек, пиндори нек ва кирдори нек аз қадим дар байни мардуми ориёи табор ва аҳли башар мондагор аст. табиати ҷашни байналмилалии наврӯз ба сиришти мардуми тоҷик ҳамсон мебошад. барномаи субҳи тоҷикистон имрӯз ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ бахшида шудааст. дар рафти барнома ҳамкоронамон аз таърихи ҷашни наврӯз ва расму оинҳои неки он дар гузоришҳо ва дар суҳбатҳо бо олимону донишмандон ёдовар хоҳанд шуд. пас аз бохабар шудан аз вазъи обу ҳаво барномаро идома медиҳем. гулгардонӣ дар ҷашни наврӯз яке аз анъанаҳои хос аст ки бештари кӯдакон дар он фаъоланд. аз гулҳои наврӯзтаи баҳорон хона ба хона гардонда муждаи баҳорон ва наврӯзро ба ҳар хона мерасонанд ки бо ин амали некашон хурсандии онҳо беҳадду канор аст. як ҷазобияти ин анъана дар он аст ки кӯдакон бо шӯру шавқи беандоза онро ба иҷро мерасонанд. яъне кас вақте хандаҳои латифу ширини кӯдаконро мебинад ба ваҷд меорад. гӯё як корвони хурсандӣ, як корвони шодие ба хонадони мардум мерасад. хандаҳои беғаши онҳо гувоҳи покии ботини онҳост. гувоҳи он аст ки наврӯз ҷашни покист ва покиро мепарастад. گل گردانم جورا گل گردانم گل گردانم جورا گل گردانم. ин гуна замзамаро аз ҷониби гурӯҳи кӯдакон дар аксар манотиқи ҷумҳурӣ бахусус дар рӯзҳои ҷашнгирии наврӯз шунидан мумкин аст. гулгардонӣ маросими анъанавии мавсимиест ки дар оғози баҳор ҳангоми шукуфтани гули сияҳгӯш ва баҳман барпо мегардад. ин маросим вобаста ба шароит ва обу ҳавои ҳар маҳал дар мавридҳои гуногун ба вуқӯъ меояд. чанд ҳафта қабл аз наврӯз аз зери охирин барфҳои зимистон гули сияҳгӯш ва зардак мерӯянд ва мужда аз баҳору наврӯз медиҳанд. кӯдакон ки дар ин айём ба сайри коҳсор мераванд, нахустин гулҳои баҳориро чида ба манзили ҳамдиҳагон мешитобанд. аз қадами баҳор ба мардум мужда мерасонанд. ба ивази он бошад тӯҳфа мегиранд. مبارک ای شما هم به سلمای نو برسونمون بهار شما هم مبارک. بچه ها یکون شعر میدانین برای نوروزی؟ نوروزی دیار آمد پیغام
آفرین نوروز شما مبارک خوش آمدین گل گردانم جورا گل گردانم جورا بهار مبارک. هزار رحمت دخترم. شما شعر بهار هم میدونین دختر جانم؟ بگو. بهار آمد صدای بلبل آمد نسیمی فارمی بوی گل آمد لباسی سبز را صحرا ببر کرد. در گذشته که بعضا در روزهای اولی بهار ذخیره غذا به آخر می رسید، این مژده را فالی نیک می دانستند که به بهار نو رسیدند. آن زمان تحفه به اطفال هر نوع غذا و غله‌دانه بود. حالا باشد به عوض مژده بهار و گلگردانی به کودکان شیرینی می دهند. سرودهای گلگردانی نوعهای گوناگون داشته، مضمون آنها را تبریک سال نو، آرزوی و آمال و درخواست و خواهشات تشکیل می دهد. بعد از آن که کودکان مژده نوروزی می دهند، ساکنان به تازه‌کاری می پردازند. در ایام نوروز یک قطار عنعنه‌ها را انجام می‌دهیم. مثلا خانه تکانی، ظرف شکسته را می‌پرتویم، خانه‌ها را روبچین می‌کنیم، توام‌های ملی می‌پزیم، هنرهای مردمی را ترغیب می‌کنیم. با همین راه سال نو را با خوشنودی پیشواز می‌گیریم. کینه و عداوت را از دل بیرون می‌بریم. به عیادت بیماران و همسایگان می‌رویم. دوستی را برقرار می‌کنیم. می‌توان گفت که نوروز جشنی به همایی است. از صبح صادق زنان خانه‌دان به روبوچین شروع می‌کنند. خانه‌ها را تمیز نموده چنگ و خاک در و تیره‌ها را پاک می‌نمایند. همه فعالانه سرجم شده با شوق اطراف را تازه ساخته به استقبال نوروز آمادگی می‌بینند. همچنین اشیاءهای زیادتی را از خانه بیرون ساخته ظرف‌های کهنه و ضرب خورده را می‌شکنند. با این وسیله گویا غم و اندوه و ناکامی و نارسایی‌ها را از خود دور نموده به سال نو با طینت پاک و نگاهی خوش قدم می‌نهند. یاران مژدک نوروز آمد بر یاله و کوه عروسی گلدوز آمد گردید رعای عدل در تقسیم وقت ایامی برابر به شب و روز آمد. نوروز آمد سیر گل لاله رویم با ناله و چنگ و دف سر یاله رویم از دامن دشت میرسد بوی بهار خندان لب مردمان است خندان لب یار ای باد تو زلفان مرا شانه بزن بوی گل گندم از بهر یار بیار. از سرچشمه‌های تاریخی برمی آید که سومنک یکی از طعام‌های محسوب می شود که به جشن نوروز منسوب است. پختن سومنک در جشن نوروز و آراستن دسترخوان هفسین و هفشین این خود شهادت از دوباره احیا کردن طعام‌های ملی و رسم و آیین‌های خلقی می باشد. همین است که پختن سومنک را هر خیل تعبیر می دهند. ولی آن همچون رمزی سبزی و گرمی و رمزی قناعت و شکرانه معرفی شده است. به هر مقصد و هر عباره نباشد پختن سومنک یک آیین نیک است و آیین نیکان است. می‌سازد که در هر یک خاندان تاجیک این طعام قدیمه صرف ملی آماده شود و هر یک اعضای عائله با امید به بهار نو سلامت رسیدن از آن بچشند، زیرا ماهیت اصلی آن ظهور خصلت فرشته خویی می باشد. بهار که سر شد ما گندم میگیریم تازه میکنیم در طبق کسرول میخوانیم 2 روز در درون آب میسته بعد 2 روز آبش میگیریم پاکیزه میتراونیم گندم در طبق توب میکنیم وقتی توب کنیم خیلی با 2 روز دیگه در همون درون طبق میسته بعد میبینیم گندم که تر نیشک میزنه به سرحدی برآمدن در لگنو تنک میکنیم
روشا با دوکه میپیچونیم. بارون باشه خیلی بارون دا میمونیم. بارون نباشه هر سری سمنک منو آب میزنیم. روی سمنک هم میپیچونیم بعد با کروی دیگه‌مون آماده میشیم. این همه گندم در دوام 1 هفته تیار میشود. میبریم، میچکیم، میپلونیم. ин суннати дерини ниёгонамон ки рамзи файзу баракати баҳор ва серҳосилӣ ба кори деҳқонон низ ба шумор меравад, дар сартосари дунё маъруфият пайдо намудааст. سمنک کچکیدیم تیار کردیم، شیره به در کردست. اینو ها زمین میگیریم در طبق، سودش ایوی او دیدو میگیریم. илми имрӯз собит кардааст ки дар таркиби сабзаи гандум моддаҳое вуҷуд доранд ки барои фаъолтар сохтани организм ва мушакҳои бадан мусоидат мекунанд ва ба инсон нерӯ мебахшанд, дар ҳоле ки дар аввали баҳор ҷисми шахс каме хаста мегардад ва ба ғизо ниёз дорад. 2 сола аст ки ҳунармандони Ҳолливуд ҳар субҳ аз оби сабзаи наврӯзта 25 то 30 грамм менӯшанд ки ба тан нерӯ ва ба чеҳра нуру сафо мебахшад ва дар илми имрӯзаи Аврупо бо номи витграс шӯҳрат дорад. аҳамияти сабзаро садҳо сол қабл ниёгони мо медонистанд. شیره گندم از سبزه جدا کردیم، این را میپلونیم، حاضر صاف میکنیم. занҳои рӯзгордидаи ҳар гузару деҳ дар пухтани суманак ҷавондухтаронро сарварӣ намуда, онҳоро дар маҳалли муайяни таҳияи суманак ҷамъ меоранд ва ба маросими суманакпазӣ бо шеру сурудхонӣ ва рақси духтарону ҷавонзанон шурӯъ мекунанд. садои форами мусиқӣ бо таронахонии занҳо дар ҳар тараф танинандоз мегардад. сурудҳои халқию фолклорӣ низ садо медиҳанд. суманак назри баҳор аст, ҷашни ҳар шаб зиндадор аст. خمیر که حاضر کردیم، این را که سمنکی کلچگی میگن، چنگولی. خمیر ما آماده شد. این حاضر خمیر را میکنیم، با زغاله میکنیم. کلچگی تیار شد. این را حاضر میبریم در چادر میمونیم. айёми гулу сайри чаман омадаам, сармаст зибои ёсуман омадаам. ҳар дил ба ҳавои ишқи худ нағма кунад, ман баҳри сурудани ватан омадаам. тамошобинони иззатманд, барномаи ҷашнии субҳи тоҷикистон бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ҳамон идома дорад ва ин лаҳза дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд нависандаи халқии тоҷикистон устоди азиз Абдулҳамид Самад. шуморо қаблан ба барномаи субҳи тоҷикистон хушомадед мегӯем. наврӯзи олафафрӯз ба шумо фархонда бошад. наврӯз аз бунёдаш аз азал ин рӯшанӣ ба дили инсонҳо аст, рӯшанӣ ба олам аст, аз нав зинда шудани табиат аст, ваҳдати табиату инсон аст. дар ҷашни наврӯз инсон ба тамоми мавҷудоти олам ваҳдат эълон мекунад, ягонагӣ аст. ва
тозакориву сабзкориву гулкориву гулфишонӣ оғоз меёбад. аз таърихи пайдоиши ҷашни наврӯзи байналмилалӣ чанд сухан мегуфтед? ҷашни наврӯз дар давлатҳое ки ҳавзаи наврӯз ҳастанд пайдо шуд ва густариш ёфт ҳамчун рӯзи рӯшноӣ ва эҳёи табиат ва рафта рафта ин дигар бо зару зеварҳои суннатҳои тозаш оламгир шуд. он солҳое ки мо мисли шумо ҷавон будем балки ҷавонтарам будем донишҷӯ будем он солҳо наврӯза ин хел тантанаву ин хелчӣ надо. ҳозир ин дар назари ин ҷавонои имрӯза оное ки хеле ҷавон ҳастанд ин ҷашнҳои пуршукӯҳи мо муқаррарӣ менамояд. дар назари мо ин як афсона. дар рӯзномаҳои баҷуръати мо мисли маориф ва маданияти ҳамун замон солҳои охири 60-70 ман дар назар дорам. агар ҳамчун пайки наврӯзӣ як акси гули сиҳагӯш чоп мешуд ин як дунё шодиву сурур мебахшид ба насли мо ба ҳамзамонҳои ҳамун давраи мо ки наврӯза фаромӯш накарданд суннати наврӯзии моро фаромӯш накарданд пайки баҳора шодбош гуфтанд ба ҳамаи мардум. аҳамияти таҷлили ҷашни наврӯзро барои муттаҳидии башарият дар шароити феълӣ чӣ гуна арзёбӣ мекунед? бибинед ки дар дунё чанд сол шуд, чанд сол пеш аз ин бо талошҳои давлатҳои ҳавзаи наврӯз аз ҷумла сарвари давлати мо президенти муҳтарам эмомалӣ раҳмон наврӯзи мо ҷаҳонӣ шуд. ин падидаи бузургтарин аст ки як фарҳанги бостонии мо қадимаи мо ҷашни бостонии мо аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфта шуд ва имрӯз наврӯз на танҳо дар тоҷикистон балки дар саросари дунё ба ҳар навъу ба ҳар ранг таҷлил меёбад. мардум ба муносибати ҷашни наврӯз гирди ҳам меоянд. як суннати наврӯзӣ ин худаш сарҷам кардани мардум аст. аз байн бурдани кинаву кудуррату густариш ёфтани дӯстиву оштиву ишқу муҳаббату ҳазор як паҳлӯ дорад. дар ин рӯз ҷавонҳо тамоми орзуву ормоношона барои ба бахшидани як гул як табассуми зебо як салом як калом як ин шеърое ки шумо мехонед ва аз тариқи телевизиону ин расонаҳои хабари мо садо метиҳанд аз радио ҳамаи ҳамин ҳамаш барои ваҳдати инсон аст сарҷамъии инсон аст барои арзу ниёзи инсонӣ аст дар роҳи зиндагии осуда ва хушбахтона. наврӯз дар байни ин ҷашнҳое ки бисёранд ҷашнҳо аз ҳама ҷашне ҳаст ки ба армонҳои инсонӣ дахл дорад ва дар ин рӯз инсон фақат аз рӯишҳо аз покизагӣ аз покӣ аз суннатҳое ки одама ба ҳам наздик мекунад дилҳоро ба ҳам пайванд мекунад кафшет мекунад дар бораи ҳамин меандешад. имрӯз ки дигар ин анъанаҳои наврӯзии мо ҳам дар шаҳр ҳам дар деҳот дар ҳар як хонадон чӣ қадар зиёд шудааст чӣ қадар зебо шудааст чӣ қадар дилнишин аст ва ба он дараҷае ҳаст ки ина тасаввур карда намешавад. агар дар шоҳнома масалан ё ин ки дар як асарҳои классикои мо номи наврӯз дар як ҷо омада бошад имрӯз дар саросари дунё озод аст. ин ба шарофати истиқлолияти давлати мо аст ба шарофати ҷаҳонӣ шудани наврӯз аст ки мо анъанаҳои қадимамона дубора эҳьё мекунем аз нав барпо мекунем. боз барои комилан ба фалсафаи наврӯз расидан ё ин ки анъанаҳои деринаи ин ҷашни қадимаро ба ҷаҳониён муаррифӣ кардан кадом вазифаҳо барои насли имрӯз боқӣ мондааст? акун вазифаи инсонҳо масалан мову шумо фарзандони мо додарону хоҳарони мо аз он иборат аст ки аз рӯи ӯ ҳунару тавоноие ки доранд ҳар чизе ки доранд барои ободӣ ва шукуфоии диёри азизамон тоҷикистон пеш аз ҳама кунанд ва барои сарсабзии диёрамон. ҳамин ҳозир ниҳолшунонӣ дар саросари кишвари мо идома дорад аз ҷумла дар шаҳри душанбе. дар як муддати кӯтоҳ шаҳри душанбе ба як пойтахти гулобод гӯем табдил ёфт. ҳам ҷашни гули лола ҳам ин дарахтое ки дар умраш дар ин ҷо набуд овардан аз
کدام قیده عالم و دوشنبه ما و حاضر شهر ما هر کوچه و خیابانش همه خیلی گلستان و گلبسر است. این هم و پیشواز نوروز. صبح میخیزم میبینم مادرها و خواهرای ما به همین گلکاری مشغول هستند و مهنت اونا باید ما ارزش‌گذاری کنیم که اونا شهر ما را برای ما چقدر با محبت، چقدر با صمیمیت، با زحمت گل و گلکاری میکنن، آراسته میکنن. انا به زحمت همه رسیدن، اون از دستش همون کار میاد میکند. یکی کسی دیگر باید در یک جایگاه کار خودش، گردی کارخانه خودش، پیش خانه خودش، اطراف خانه خودش همون با همون صمیمیت، با همون مهر، با همون چیز، مثلا با مناسبت جشن نوروز، با مناسبت جشن‌های دیگری که ما داریم، هر سال 4-5 جشن باستانی ما زنده شد که اونا را فقط ما در کتاب‌ها می‌خواندیم. نامش در کتاب‌ها می‌گفتیم، هم جشن صدرم و هم جشن مهرگانم و هم دیگر و دیگرش، تیرگان و این. اکنون امروز فضای آزاد است. استقلالیت با ما و شما آزادی داد و سیاست فرهنگ دوستانه دولت ما، پرزیدنت محترم ما آزادی داد که هر کاری که از دستمان میآید برای آبادی و زیبایی خاندان خود، محله خود، ده روستای خود و ده خود و شهر خود کنیم. اگر ما نسل آینده را به همین چیزها آماده سازیم، مهری همین در دلشون جا کنیم، همه به قدر زحمت مادرها و خواهرها و مثلا پدر و ویاشون برسن، میشود شهر تاجیکستان ما گلستان، سراپا گلستان میشود. این آبادی ها و این قدر سازندگی که در تاجیکستان در طول تقریبا 20-25 سال گویم، اگر 20 سال مثلا شد، این تاریخی نیاد ندارد. بله، بسیار سپاس با شما برای بیان اندیشه ها. тамошобинёни задманд ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи мо буданд нависандаи халқии тоҷикистон устод абдулҳамид самад. барномаи ҷашни субҳи тоҷикистон ҳамоно идома дорад. дар идома моро ҳамроҳ бошед. طبق مأخذها نوروز با رعایت عنعنه‌های مخصوص تجلیل می‌شد و با مرور زمان آیین‌های نیکی آن البته که با طرز و شکل برگزاریشان تکمیل یافت و نظام گرفت. مراسم جفتبراران، نهالشینانی، گلگردانی، بدیهه‌خوانی، اشک‌گلان، عیادت احتیاجمندان و بیماران و برجاماندگان، نمودهای گوناگون ورزش، گوشتینگیری، شمشیربازی، تیراندازی، اسبدوانی، بندکشی که عنعنه‌های نیک نیاگان را بازگو می‌نمایند از این شمارند. هر یک عنعنه شخص را به تاریخ پرغناوت و رسم و آیین‌های نوروزی شناس می‌نماید. تماشای بازی‌های ورزشی، ذوق زیبایی پرستی و انتخاب طرز حیات سالم را در ذهن انسان بیدار می‌کند. ҷашни наврӯз дар баробари ҳама хуҷастагиҳояш оину анъанаҳои хосе дорад ки тарзи ҳаёти солим ва ба варзиш рӯ овардани хурду бузургро тарғиб мекунанд. бозиҳои варзишӣ як анъанаи қадима ва маъмулии ин ҷашн аст ки аз гузашта то имрӯз онҳо бо тартиби хос дар гӯшаву канори мамлакат гузаронида мешаванд. дар арафаи ҷашни наврӯз кӯдакону наврасон, ҷавонон ва калонсолон гурӯҳ ҷамъ шуда аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш байни ҳам сабқат мекунанд. гӯштини миллӣ яке аз варзишҳои машҳур ва рамзии ҷашни наврӯз мебошад ки ҳар сол бо фаро расидани баҳору наврӯз онро баргузор менамоянд. аз тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат паҳлавонони ғайюру диловар дар майдони баргузории мусобиқа ҷамъ омада бо ҳам рақобат менамоянд. барои ҳавасмандӣ ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ мегарданд. инчунин дигар намуди варзишҳо аз қабили бандкашӣ, хурусҷанг, чавгонбозӣ ва аспдавонӣ машҳуртарин намуди варзишҳои наврӯзӣ ба ҳисоб мераванд
ки ҳар яке бо хусусиятҳои хоси худ дар арафаи таҷлил аз ҷашни наврӯз иҷро мешаванд. дар доираи тантанаҳои ҷашни наврӯз дар пойтахти кишвар ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейбол байни бонуон баргузор гардид, ки дар он дастаҳои касбӣ ва ғайрикасбӣ бо ҳам рақобат карданд. бозиҳо барои ишғоли зинаҳои ифтихорӣ дар толори мактаби маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои гӯштин доир гардид. барои муайян намудани барандаи ҷом дар байни дастаҳои ғайрикасбӣ тимҳои волейболи занонаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе байни ҳам рақобат намуданд. дастаи волейболи вазорати корҳои дохилӣ, ки дар соли гузашта чемпион шуда буд, имсол дар финал аз дастаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мағлуб шуд. дар байни дастаҳои волейболи касбӣ ду рақиби доимӣ ва иштирокчии сабқатҳои ниҳоии аксар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ Душанбе ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои дарёфти мақоми аввали мусобиқа бо ҳам мубориза бурданд. дар ниҳоят варзишгарони пойтахт дар маҷмӯъ бо ҳисоби 3-1 дастаи ҳарифро мағлуб карданд. сол то сол дастаҳои бонувони вазорати идора ташкилотҳо дучанд зиёд гардида истодааст. агар соли 2017 дар шаҳри Душанбе дар ин мусобиқа 18 даста ширкат варзида бошанд, соли 2022 35 даста иштирок намуданд. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур ин пеш аз ҳама тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим байни кормандон ва бонувони вазорати идора ташкилотҳо ва муассисаҳое ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва ҷумҳурӣ фаъолият мекунанд. инчунин ҷалби бонувон ба машқҳои мунтазами тарбияи ҷисмонӣ ва дарёфт намудани беҳтарин бонувон барои дастаҳои якачини шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо ва ҷумҳурӣ мебошад. баъд аз анҷоми бозиҳои ниҳоӣ маросими пӯшидашавии мусобиқаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейбол байни бонувон баргузор гардид, ки дар вазъияти тантанавӣ нахуст дастаҳои фаъоли вазорату идораҳо ва корхонаҳо бо сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қадрдонӣ шуданд. сипас ба дастаи волейболе, ки дар чаҳоргонаи беҳтаринҳо ҷой ёфт, ифтихорнома ва маблағи пулӣ ба андозаи 4000 сомонӣ тақдим гардид. дар байни дастаҳои ғайрикасбӣ мақоми сеюмро тими волейболи бонувони раёсати тандурустии шаҳри Душанбе ишғол намуданд. дастаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби зинаи дуюм шуда, дастаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бошад барандаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар соли 2022 байни дастаҳои ғайрикасбӣ гардид. мо бонувони дастаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе соли панҷум аст, ки дар мусобиқаҳои мазкур иштирок мекунем ва хушбахттарин имсол дар соли 2022 соҳиби ҷоми раиси шаҳри Душанбе шудем, ҷои аввалро ишғол намудем ва аз бурди худ хурсанд ҳастем ва ба муҳтарам раиси шаҳри Душанбе миннатдории худро мерасонем. ҳамзамон дар байни дастаҳои касбӣ ҷои сеюмро дастаи вилояти Сӯхт ва ҷои дуюмро дастаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон соҳиб шуданд. ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба волейболро имсол варзишгарони шаҳри Душанбе ба даст оварданд. барои дастаҳое ки зинаи чаҳорумро ишғол карданд, маблағи 4000 сомонӣ тақдим шуд. барандагони нишони биринҷии ҷоми раиси шаҳри Душанбе бо маблағи 9000 сомонӣ қадрдонӣ гаштанд. дастаҳое ки мақоми дуюмро соҳиб шуданд, бо маблағи 12800 сомонӣ сарфароз гардиданд. барандагони ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар байни дастаҳои ҳаваскор ва ҳирфаӣ дар баробари медалу ифтихорнома ҳамзамон бо тӯҳфаи пулӣ дар ҳаҷми 14500 сомонӣ қадрдонӣ гардиданд. наврӯз бо таърихи беш аз 6000 солаи худ яке аз ҷашнҳои миллати тоҷикон ва соли нави аҷдодии мо буда, ниёгони некноми мо онро аз давраҳои қадим таҷлил мекарданд. омадани баҳор ва эҳёи табиатро албатта ки бо як хушнудӣ бо истиқболи хурду бузурги диёр таҷлил мекарданд. мардуми мо наврӯзро давоми ҳазорсолаҳо ҳамчун як оини беҳтарини миллӣ аз насл ба насл мерос гузошта то замони мо расонидаанд. ин ҷашни бузург бо шарофати озодӣ ва соҳибистиқлолии ватани маҳбубамон на танҳо имрӯз дар ҳудуди Тоҷикистон, балки бо талошҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат зери раҳбарии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
ба як ҷашни умумиҷаҳонӣ табдил ёфт ва имрӯз дар сартосари ҷаҳон онро бо шукӯҳи хос ва анъанаҳои некаш таҷлил менамоянд. ин барои мардуми кӯҳанбунёди тоҷик боиси ифтихор ва сарбаландию сарфарозии ҳар як сокини тоҷикистони биишт осон мебошад. рав ишқро садо кун, наврӯз медарояд. бархезу дасту по кун, наврӯз медарояд. дигар мабош маҷзуб, зан обу хонаро рӯ. рав ғуссаро раҳо кун, наврӯз медарояд. аз сурате биҷӯ сур, аз нусрате биҷӯ нур. рав ноларо наво кун, наврӯз медарояд. аз чашми пир нуре, аз рӯи тифл суре. гиру ба сина ҷо кун, наврӯз медарояд. чун чашма азми раҳ кун, аз чашми гул нигаҳ кун. рав сулҳро сало кун, наврӯз медарояд. мурғи қафас раҳо бод, мурғи нафас раҳо бод. ғамро зи дил ҷудо кун, наврӯз медарояд. покиза кун диладро, покиза манзиладро. дар сина меҳр ҷо кун, наврӯз медарояд. рав ранҷи синаеро ё доғи кинаеро бо бӯсае даво кун, наврӯз медарояд. аз гул шукуфтан омӯз, аз сабза гуфтан омӯз. арғушт бо сабо кун, наврӯз медарояд. شام نوروزی گذشت صبح بختم زود چون پیغام نوروزی گذشت صبح بختم زود چون پیغام نوروزی گذشت چشم من از جام گل رنگی بهاران مست شد چشم من از جام گل رنگی بهاران مست شد تا به خود آمد خمالی جام نوروزی گذشت تا به خود آمد خمالی جام نوروزی گذشت بر هدر جستم فراغت در غمستانی بهار بر هدر جستم فراغت در غمستانی بهار از خزان پای که رسید الهام نوروزی گذشت از خزان پای که رسید الهام نوروزی گذشت